Салому алайкум, бародаро. Чор телефони зур гирифтагӣ, бародаро. Лайкҳоро бизанед, телефонотон бишканад. Телефон қариб, бародаро. Инаиш Redmi 9 ҳая, бародар. Redmi 9 гуфта, дар Redmi 9 1100 сомон. А бача читон мефурад дига, хеле ягон ҷуда намекуна. Боз 50% шана биёфта, 50% ша ба биёрина. Любой модел телефона дорем, бародаро: А13, А21, А23, А03, А10, А40, А30, А10, iPhone 11, 12, 13, 14. Ин iPhone, братан, фаровон ай, рӯйгон ай, бародаро. Номерои мо 97 89 18 18. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ берем, волостунте телефони пачка пачкатон метон, бародарои ғариб. Номерои мо дар Душанбе Сити дорем, масалан 97 89 18 18. Партоен, доставка вилояти Хатлон, Хумсангир, Шаҳритуз, Ёвон, Ҷиргатов, Ҷалолиддин Балхӣ, ҳама ҷо, бародаро, доставка бесплатно. Тамошо кунед, любой модел телефона дорем, бародаро. Ина, бародаро, ай Новосибир бисёр одам заранее мақсад мехаранд. Қимата 2-3 ҳазор русия ҷабратан 50 сум, 40 сум, 30 сум. Шишаи ториам телефон да мезанӣ, даиҷа 8 сум, 10 сомон, бародаро. Да уҷа назанӣ, уҷа қимата. Ина, бародаро, тамошо кунед, любой модел телефон ҳаста. Ютуб да телефон тиҷеб зан, ютуб дам, бародаро, канал дорам.